салом занҳо ва хорони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. дар навори имрӯза мехостам оиди калон шудани ҷигар, сабабҳои калон шудани ҷигар, кадом бемориҳо ба калоншавии ҷигар оварда мерасонанд ва пешгирии баъзе намуд бемориҳои ҷигар ба шумо каме маълумот диҳам. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, ҷигар яке аз калонтарин узвҳои инсон ба ҳисоб меравад ва вобаста ба синну сол андозаҳои махсуси худро дорад. калон шудани ҷигар ин ҳолати патологӣ ба ҳисоб меравад ва худаш ҳамчун беморӣ алоҳида вуҷуд надорад. калон шудани ҷигар ин сабаби ягон бемории дигар шуда метавонад. оиди ҷигар якчанд намуд бемориҳои ҷигар, равған гирифтани ҷигар, тарзи дуруст кор кардани ҷигар ва бемориҳои вирусии ҷигар яъне гепатитҳо дар канали мо аллакай наворҳо ҳастанд, пешниҳод карда шуданд. ссилкаашонро дар зери ҳамин видео мегузорам. метавонед ки дар бораи ҳама намуд бемориҳои ҷигар, инчунин дар бораи ҷигар низ маълумоти пурратар бигиред. кадом ҳолатҳо ба калон шудани ҷигар оварда мерасонанд, яъне сабаби калон шудани ҷигар кадомҳоянд? сабаби якум ва аз ҳама муҳимтарин ин бемориҳои дилу рагҳо. вақте ки системаи дилу рагҳо нодуруст кор мекунанд, яъне кори онҳо вайрон мешавад, рагҳои калон ва шоҳраг вазифаи худро нағз иҷро карда наметавонанд, метавонад ки дар организми инсон моеъ ҷамъ шавад ва сабаби калон шудани ҷигар шавад, чунки дар ин ҳолат ҷигар бо мушкилӣ кор мекунад, яъне нагрузка кати ки кор мекунад, метавонад ки калон шудани ҷигар мушоҳида шавад. сабаби дигар ҳама намуд вирусу инфексияҳо ва илтиҳоб, яъне воспалительни процессҳое ки ба ҷигар алоқамандии зич доранд, ба онҳо дохил мешавад ҳама намуди гепатитҳо, яъне гепатит А, Б, С ва баъзе намуд инфексияҳое ки ба ҷигар ва кори ҷигар зарар мерасонанд. сабаби дигар ин ҳама гуна намуд бемориҳои онкологӣ. фарқ надорад ки хушсифат аст ё ин ки бадсифат, яъне доброкачественный ё ин ки злокачественный аст. ҳангоме ки ҳамин беморӣ дар ҷигар вуҷуд дошта бошад, метавонад ки ҷигарро калон кунад. сабаби чорум ин равған гирифтани ҷигар. ҳангоме ки ҷигар равған мегирад, чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, ҷигар ҳангоме ки шахс тарзи ҳаёти носолим мебарад, аз ҳад зиёд хӯрокҳои хамирӣ, равғанӣ истеъмол мекунад, дар он ҳолат метавонад ки ҷигар равған гирад. ҳангоме ки ҷигар равған ки гирифт, метавонад дар ин ҳолат низ калон шавад. сабаби панҷум ин заҳролуд шудани организми инсон, яъне отравление. ҳангоме ки шахс бе тавсияи духтур дороҳоро бениҳоят зиёд истифода мебарад ё ин ки хӯрокҳое истифода мебарад ки сифаташон бад аст, организми заҳролуд мешавад. дар ин ҳолат низ метавонад ки ҷигар калон шавад. инчунин дар шахсоне ки гирифтори бемории диабети қанд ҳастанд, аз ҳад зиёд хӯрокҳои хамирӣ, ширинии равғанӣ истифода мебаранд, нӯшокиҳои спиртӣ истифода мебаранд, кам ҳаракат мекунанд, фарбеҳ ҳастанд, аз ҳад зиёд дороҳоро бе тавсияи духтур истифода мебаранд, хусусан дороҳои фарбеҳкунанда ё ин ки харобкунанда, метавонад ки калоншавии ҷигар дида шавад. дар кӯдакон бошад то 7 солагӣ метавонад ки ҷигар дар баъзе ҳолатҳо калон нишон диҳад. аз ҳамин сабаб ҳангоме ки дар кӯдак муайян карда мешавад ки ҷигараш калон аст, тавсия дода мешавад ки соли як маротиб аз ташхиси ултрасадо гузаранд. баъд аз 7 солагӣ боз як бори дигар ташхис мекунанд. агар ки баъд аз 7 солагӣ ҷигар ба меъёри муайян наомад, тавсия медиҳанд ки дигар ташхисҳои заруриро гузаранд. нишонаҳои калон будани ҷигар кадомҳоянд? якум ин нороҳатӣ ва дард аз тарафи рост дар зери қабурға ва дард ҳангоми ҳаракат кардан ё ин ки кори ҷисмонӣ кардан метавонад ки зиёд шавад. дуюм бӯи бад аз даҳон. сеюм дами ширудаҳо. чорум қабзият. қабзият метавонад ки дарозмуддат бошад ва дар байни қабзият инчунин дарунравии зиёд дида мешавад. панҷум ин дилбеҳузурӣ, хусусан дилбеҳузурӣ баъд аз истеъмоли хӯрок ё ин ки баъд аз нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ. шашум хориши умумии бадан, инчунин пайдо шудани доначаҳои гуногун дар бадан. ҳафтум ин иштиҳо надоштан ва ҳаштум хоби ноором доштан ё ин ки шахсро нағз хоб намебарад. инчунин агар шахсоне ки гирифтори гепатитҳо бошад, ҳама намуд гепатитҳо ва агар гепатит ё ин ки музмин бошад ё ин ки шадид бошад, инчунин метавонад ки зардчавии пӯст, зардчавии лопардаҳо, зардчавии чашм дида шавад. ва инчунин ҳангоме ки шахс циррози ҷигар дошта бошад, метавонад ки паст шудани иштиҳо ё ин ки умуман набудани иштиҳо ва хунравӣ аз дарун дида шавад. тарзи муайян кардани калон будани ҷигар чӣ гуна аст? вақте ки дар шумо яке аз нишонаҳо мушоҳида карда мешавад, шумо дар аввал бояд ки аз ташхиси ултрасадо яъне УЗИ гузаред. агар ки дар УЗИ муайян карда шуд ки дар шумо калоншавии ҷигар мушоҳида мешавад, духтур ба шумо тавсия медиҳад ки аз таҳлили хун, яъне таҳлили биохимиявии хун гузаред
ва агар ки ҷигар аз ҳад зиёд калон бошад, инчунин намуди дигари ташхис аст, ки онро эластометрия меноманд. Дар баъзе ҷойҳо бошад, онро ҳамчун фиброскан қайд мекунанд. Эластометрия ё ин ки фиброскан ин чӣ гуна ташхис аст? Ин ташхис ба монанди ташхиси ултрасадо яъне УЗИ аст, фақат ки дар он ҷо ҳама ҳуҷайраҳои ҷигар дида мешавад, яъне дида мешавад, ки ягон ҳуҷайраҳо зарар ёфтаанд ё ин ки не аз ҳисоби вирусу инфексияҳо. Фаъолияти ҳуҷайраҳо чӣ гуна аст муайян карда мешавад. Агар ки дар ташхиси ултрасадо ё ин ки дар таҳлили хун ягон хел тағйиротҳо дида шуд, ё ин ки ягон хел омос муайян карда шуд, яъне новообразование, тавсия медиҳанд ё ин ки биопсия кунанд, ё ин ки аз МРТ ё ин ки КТ гузаранд. Табобат бошад чӣ гуна аст? Дар ҷои аввал, дар ҳолати калон будани ҷигар, табобати якумин дараҷа ин парҳезӣ мебошад. Агар ки шахс парҳезиро дуруст риоя кунад, хӯрокҳои хамирӣ, ширинӣ, равғаниро камтар кунад, сабзавоту меваҷотро зиёдтар истифода барад, ҷигар метавонад ки ба ҳолати муқаррарияш баргардад. Агар ки сабаби калон будани ҷигар ин вирусу инфексия бошад, тавсия медиҳанд доруҳои зидди вирусӣ ва доруҳои зидди инфексияҳо. Барои бемориҳои вирусие ки ҷигарро калон мекунанд, хусусан гепатитҳо, доруҳои махсус вуҷуд дорад, ки ҳамон вирусҳоро нест мекунанд ё ин ки камтар мекунанд сатҳи онҳоро ва ҷигарро дар ҳолати муқаррарӣ нигоҳ медоранд, намегузоранд ки ҳуҷайраҳои ҷигар вайрон шаванд. Инчунин доруҳои тавсия медиҳанд, ки кори ҷигарро беҳтар мекунанд, сатҳи ҳуҷайраҳои ҷигарро нақстар мекунанд. онҳоро меноманд гепатопротектори, ба онҳо дохил мешавад фосфоглиф, гиптрал, гепатрин, карсил ва ғайраҳо ғайраҳо. Аз гиёҳҳо бошад, расторопша бениҳоят фоидаи зиёде дорад барои ҷигар, ҳуҷайраҳои ҷигарро нақс мекунад, кори ҷигарро беҳтар мекунад ва ба ҷигару талха фоидаи зиёде мерасонад. Аз хӯроквориҳо бошад, яъне аз сабзавотҳо бошад, каду, донаи каду, свекла яъне лаблабу, бодиринг, гулкарам метавонад ки ба ҷигар фоидаи зиёде расонад. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. Чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. Саломат бошед.